салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон, касое ки тамошо мекунед. Саломи хидмат ба ҳар яктатон мерасонам. Ба ҳазор раҳмат ки намхи дастгирӣ мекунед. Ба аввалан худованд худчай ба мо бандаҳо сабаб мешавем ки ҳар як ниёзманде ки мақсад ба мо муроҷиат мекунад, бо дастгирӣ мо шумо дастгирӣ мекунем. мақсад беморош мақсад ҳамун суми даркориша ҷамъ мекунем, мақсад шифо меёбад ба ҳамун суми даркориш. мақсад як дом мета и ба фикри ман беҳтарин мешавад. ана бародари азиз, сари масъалаи асосӣ мерем. вақти видеое ки ана видеои мондам ҷаноби олӣ гап мезана, бовар мекунен ҳатто худам аждадан доштам ки ай мардуми тоҷик ки ихе дастгирӣ кардем. аввал дар муддати 2 рӯз мешавад, 2 рӯз қариб 5 миллион просмотр гирифт. и бовар ки анаира мардуми тоҷик якҷоя буданам мега, ана ихе дастгирӣ меба. баъдан бародари аз як чига гуфтанем ки шумо як мисоли оддитон меорам ки Россия худаш як чира бинем ки Россия худаш против НАТО мақсад дест, як тамоми Европа ё ки мақсад худаш гизадест, ҷанг кадест, но тарсида мақсад. шумо бестем ки мақсад ҷаноби олӣ чӣ хел ба дили гурда, ба чӣ хел мақсад хел сухан кад ки мақсад мо ҳам мисли шумо одамем, чӣ ба мо шуморо ҳурмат мекунем, а моро ҳурмат намекунем. дар асл мақсад ҳами одамои мақсад мардуми моро ҳурмат намекунем. асобина тоҷикаву узбекиро дар Россия ҳурмат нест. ҳами мо мақсад ҳурмат мекунем, а шумо ҳурмат намекунем. и чӣ хел бигӯм ҳар одам ихе гап зад наметавонад, ҳар дили гурда нехе дили гурда дар коре ки бихези рӯ парӯ бестиву гап зани, ҳар идам дили гурдаи дар коре ки мақсад гап зани. барои бародарои азиз, дастгириро фаромӯш накунед. чанд қайки метавонед дастгирӣ кунед, чанд қайки метавонед. ҳамин видеое ки ҷаноби олӣ гап задаги чанд қайки фарқ надорад, чанд қайки метавонед дастгириш кунед, паделитса кунед ки бибинанд мардуми ҳамин Россия бибинанд ки мо анами хеле якҷояем, якҷоя будана просто нишон будем. бародарои азиз, ман аввалаш худованда боварӣ дорам ки анами видеоро чанд қайки метавонед дар каналотомон, имо, ватсап, фейсбук чӣ сайдонед ҳамин видеое ки ҷаноби олӣ гап задаги паҳн кунед. иншоалло аввалаш аллоҳ ба хост ҷалло шояд ки ягон чораи бибинам барои мо мардуми муҳоҷир, ягон чораи шавад ки мумкин ки ягон патенаи бигиранд, шояд ягон чизе шавад, шояд ки ягон чораи бибинам барои ҳамин чинон дорад, барои мардуми муҳоҷир, барои мардуми мусалмон, шояд ки патенаи байн равад, шояд ки ягон чорае ки бибинанд ки чинон дорад ба мо мардуми мусалмони муҳоҷир осонтарак шава ҳамин чиз. иншоалло ман боварӣ дорам ки мешава. барое ки як чиро фаромӯш накунем ки мегӯям косаи сабрам то ҷое дора як рӯз айлаваш мерезад. мақсад ҷаноби олиам 30 сол сабр кард, хаб кард, мақсад нагуфт не ки имрӯз хест ба чанд қад дила гурда хест, мақсад лицо на лицо рӯ ба рӯш хест гуфт ки мақсад чӣ ба мо коллектив ҷамъ мешем, гап мезанем, мегӯем намхе мебурем, ҳичи результат нест, ҷамъ мешем, ҳичи результат нест. чӣ дар кори ҷамъшавии мо гу? мақсад ҳурмати моро бидонем гу. чӣ ба мо мақсад шумо тарафои мо меоед чӣ хел ҳурмат мекунем, а шумо чӣ ба одамои мо меоям чӣ мекунем? мақсад и таъна кард ки ту 2 миллиони ту дар Россия. ахез гуфт ки 2 миллиони ман кор намекунам. гуфт одамеш студенте уҷа ҳастай касале меояд, лечение меояд, ҳар як чиз ҳам 2 миллион ин мина кор намекунам. гуфт мақсад фарқ надорад ки айма 2 миллион айти 10,000 боша, фарқ гайраз нест. ҳама инсона меояд, мо ҳурмат мекунем, ай оро бояд ҳурмат кунем. барои бародарои азиз, чанд аввалаш ҳазор раҳмат ки дар байни 1-2 рӯз 5 миллионши просмотрш души ҳазор раҳмати калон. бародарои азиз, ана видеоро ана дастгирӣ кунен. имо бо мегӯм, имо дори, ватсап дори, чӣ сайте дори ина бидро ҳами асобина лайк видеоро бисёртар паҳн мекунад. чанд қай метавонам бидуни лайк монем паделитса кунед ва дар канал подписатсия кунед. иншоалло ба хост ҷалло рӯзои наздик сюрприз дорам барои ҳар як подписчиком, сюрпризои беҳтарин дорам. ба худо дастгиритон гап нест, анамихе дастгирӣ шава, иншоалло аз тарафи мо мешава. баъдан охири бахшиш бародарои азиз, муддати 7 рӯз 5-6 рӯз шид, мақсад зангора успед намекунам ҷавоб будем. иншоалло айс рӯзо пастаратса мекунам, занготона ҷавоб будем, нашуди авиакаса мақсад билетов. иншоалло аз ана ҳамин рӯз иншоалло ки ҷавобтон метавам.
иншалло следующее видео ёки мошояд видеои дигари да сюрпризи видео меброя ки чӣ хел сюрпризи як лав сюрпризи парафтантон мегирам мебинед худон фақат и ҳамаш сабаб дастгирии шумои бародари азиз дастгирӣ мекунен ай тарафи мо ҳам дастгирӣ мешава барои ана ҳамин рӯз бародари азиз бояд мо худмон аввали аввал аз худмон якҷоягӣ мардами тоҷика кунем якҷоя бишем ака басе дигар як каса бигирем навор кунем пастш бизанем бигем и хела якдигар чише ҳамоам тоҷикай ма ҳам тоҷикам та ҳам тоҷик бародарҷон тамошо мекунем дар кор нест пас задан як чи дигар якдигара оз фақат ҳамин блогери тоҷик ёфтиян о фалони сари лиж гашт о фалони фалон кор кард о фалони да якҷо сум гирифт хурд хай ки бе хатоит мара бугу любой зоте деми любой зоте тамошо мекунӣ хатогӣ дорӣ любой тамошо мекунӣ хатогӣ дорӣ дар ҳаёт барои бародарои азиз кунковакира бас кунен ай спас ман ҳаракат мекунам аввал аз худованд якҷоя будани мардами тоҷика иншалло ки ба хости аллоҳ чанд қай даст номеоя рафта сиёмка мекунам чи бемор аст чи касале ҳаст дастгирӣ мекунем иншалло фақат ҳамаш вобастагӣ аввалан худованд аст ба дастгирии шумо худованд розӣ набошад агар мо ҳазор чӣ кунем намешавад фақат ба хости аллоҳ ҳама касе якҷоя мешавем ба дастгирӣ мекунем боқӣ сарбаланду хонобод бошем бародари азиз ҳаракат мекунем дастгирия фаромӯш накунем худованд нигоҳбон ҳамака ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.